мана бародаро як сари дигар гови чорнапёстри тоза, чорнапёстри оригинал гуфта наира меган бародаро. сеюм гусалаша ҳозир зоид, ҳозир нав зоидагия гусалачаи буқачаи сементал зоидагия. ай буқаҳои сементал рафта буда бародаро 70% гусалачаи буқачаи сементали оригинал зоидагия. гова тамошо кунед, роҳат кунед бародаро. сеюм гусалаша зоидагия, дуюм гусалагишта бошад бародаро, ай 20 литр боло шир додагия, поён не. ман боварӣ дорам ки агар дар дасти худмон ҳамин гов бестад, ҳамин сеюм гусалагишта ай 25 литр шири кам наметиҳад. гап дар тарбияти худтон бародаро. хушуд тарбият кунед, иншоалло 25 литр шир мегиред. нашод хурдан, саломатиш, аҳливу осонҷӯшӣ ҳама ҷиҳата 100% ба гарантияш метиҳем. гова қаду қоматша тамошо кунед. гусалачаш буқача бародаро 1 соат нашуда оли зоидагиша. гусалачаи буқача зоидагия. ҳозир ҷӯшиданошам тамошо мекунед бародаро. иншоалло раҳгардиёшам тамошо мекунед. ягон хел камбудиву айбу нуқс надорад бародаро. ина буқачаш. ҳозир ҷӯшидани гова тамошо кунед. буқачашам оригинали шери нарай. ина гусалаша тамошо кунед. ин гусалаш аввал парвардигор пулша мебурад. одаме мефаҳмад ҳоҷати гапзанӣ нест. гова ҷӯшед. 4 синаи обод дорад бародаро. ина меша. ина бародаро ҳар 4 синаш як хел кор мекунад. осон ҷӯша меқапи шириш мерезад бародаро. оз синаош бо варамош мегардад, беҳад осон ҷӯш мешавад. гова кушони раҳ гардонед. гусалаша тамошо кунед. аҷоиб гусала зоидагия. мошоаллоҳ. ай на қафоҳои синаш ҳозир тамошо кунед. раҳ гардонед гова. на бародаро ба гуфти гапо ки як лимча сина кардагия гов. ина иншоалло боварӣ дорам ай 25 литр шири кам наметиҳад. аҷоиб говай. бовар кунед заминда чаридагӣ чарида гаштаги говай саломатишам айрӯи аспай бародаро. любой чира мети отказ надорад бародаро, мехӯрад. саломатиш айрӯи миллиона. ина гов ҳамин қадар гов мешавад бародаро. тамошо кунед. каседа маъқулай занг зада харидорӣ мекунед. ана ин буқачаш. масъалаи нархи гов бошад бародаро 33500 сомонӣ. 33500 сомонӣ. боз муомила дорад. дастафкаш бе проблема. любой ҷо дастафка дорад бародаро. любой ҷода иншоалло дастафкаш бе проблема. иншоалло дар насиб касе бошад раҳматша мегӯяд. бинед маъқул шуда бошад занг зада харидорӣ кунед бародаро. иншоалло муомила карда метем. гирифта баракат ёбем бародаро.